Анами чизе, ки шумо мебинед, ё сюртук ном доранд. Сюртук, сюртук 1800 сомон оригиналаш. Размерашон IM то 5 XL, IMXL то 5 XL доранд размерош. Инами сюртукҳоро вақте ки шумо мебинед, инамира мо нав фаҳмидем. Ами кадомиш ки инам хеле сурати тигр дора, иёра френч мегуфтабдастанд. Инаёш сюртук ҳамаш як хел не, ки ваёра френч мегуфтабдастанд. Ана и кадомиш ки чӣ надоранд, намхе сурати тигр надоранд, иёра френч мегуфтабдастанд. Ё 1800 сомон, 1800 сомон. Анами кадомиш ки тигр дора, 1850 сомон, френч ҳисоб мехӯрда. Ина, инаё ҷа 1850 то IML то 5 XL доранд.